салом, дустуякони ширини ман. Салом, азизҷон. Салом, лолаҷон. Салом, муаллимаҷон. Салом, бачаҳо. Азиз, ту гул мешинони? Салом. Ба ман халал нарасонед, ман дарахти зардолу мешинонам. Дарахти зардолу? дарахти зардолуро дар гулдоне дар боғ мерӯёнанд. бале, дуруст. Лола, ту боғбониро аз ман ёд гир. Ман набераи боғбони моҳир. бобои маро Анвар боғбон мегӯянд. донакҳоро дар ин гулдон мешинонам, дар шароити хона месабзанд, ниҳолак мешаванд. баъд онро дар боғи ҳавлиятон мешинонӣ. ҳамин тавр. офарин азизҷон, офарин. таҷрибаи хеле хуб. ташаккур муаллимаҷон, ин маслиҳати бобоям буданд. азизҷон, иҷозат медиҳӣ ки як донаашро ман ҳам шинонам? марҳамат лолаҷон, биё, ман кӯмак мекунам. ҳозир ана ҳамин тавр об мерезем. баъд интизор мешавем ки ин дона кай ниҳолак мешавад. интизор мешавем. муаллимаҷон, бале, ба фикрам вақти хондани ҳикоя ҳам расид. бале. бачаҳо низ интизорӣ мекашанд. биёед хондани ҳикояи ривояти зардолуро сар кунем. воқеан вақти хониш фаро расид. бале. бачаҳо, агар шумо омода бошед, пас мо шурӯъ мекунем. мо омодаем. омода. ривояти зардолу. ба кӯи қулласафед нигариста ривояти зардолуро мухтасар нақл кардам. бобоям мегӯянд ки 4000 сол пеш дар паси ин кӯҳи баланд як бех олучаи ёбоӣ рӯидааст. баъди 1000 сол олуча калон шуда ба олу табдил ёфтааст. баъди 1000 соли дигар бо таъсири офтоб ранги сиёҳи олу сурхчатоб шудааст. аз байн 1000 соли дигар гузаштаасту бо таъсири маҳтоб ранги олу зард шудааст. яъне олуи зард, зардолу шудааст. одамони қадим номашро меваи маҳтобӣ гуфтанд. дертар онро аз кӯҳ ба замин кучонданд. духтараки амрикоӣ худнамоӣ кард. бобояд афсонабофи доно будааст. аз китоби таърих медонам ки зардолу умри 4000 сола дорад. лекин дар кӯҳистони ворух не, дар хитой пайдо шудааст. кӯҳистони хитой аз ворух сар мешавад, гуфтам якравӣ карда. ватани зардолу ворух аст. стефани дӯстона ба китфам заду гуфт: ман ки меҳмонам, гапи мизбонро қабул мекунам. иловатан мегӯям ки зардолу аз хитой ба эронзамин реша давонд. баъд сарбозони искандари мақдунӣ онро ба аврупо бурданд. колумб дар асри 18 ниҳоли зардолуро ба амрико расонд. бо калони ман соли 1792 аввалин ҳосили зардолуро ба даст оварда буд. шодам ки имрӯз зардолуи амрико машҳури дунё шудааст. бачаҳо, ба фикри шумо стефани дуруст мегӯяд ё хуршед? ба фикри ман стефани дар бораи таърихи зардолу бисёр медонаду, лекин то ҳанӯз маълум нест ки ватани аслии зардолу дар куҷо аст. ривояти бобои хуршед ҳам ба номи зардолу мувофиқ аст. зард олу, яъне олуе ки аз нури офтоб нерӯ гирифта ширину бомаза гардидааст ва рангаш зард аст. бале, дуруст. хуб, давоми ҳикояро мехонем ва мефаҳмем ки ин бачаҳои доно боз дар бораи чӣ баҳс мекунанд. стефани бо виқор қадам зада аз дарахти зардолуи хурмоӣ як дона гирифта чашид. пас онро зардолуи шаҳдрез номид ва илова кард: номи ин зардолу дар амрико харогем аст. ҳама онро дӯст медоранд. мо ҳам дӯст медорем. аз нисф зиёди зардолуи ворух аз ҳамин намуд аст. очам аз он кулча хурмо тайёр мекунад. бачаҳо, ба фикри шумо кулча хурмо
чӣ бошад? ман шунида будаму ҳозир дар хотирам нест чӣ хел тайёр мекунанд. ман бори аввал мешунавам. барои инро фаҳмидан як маротиба ба деҳаи борух ба боғи бобои хуршед сафар кардан дар кор. албатта сафар ҳам мекунем, аммо ҳоло беҳтараш нақли хуршедро дар бораи кулчахурмо мехонем. ин калимаро бори аввал мешунавам, гуфт Стефани. ба ту чӣ хел фаҳмонам? беҳтараш биё, ҳамроҳ кулчахурмо тайёр мекунем. Стефани бо хушҳолӣ розӣ шуд. ҳамроҳ 50 дона зардолуи хурмоӣ ҷамъ овардем. бо эҳтиёт онҳоро дуҳиссаӣ карда, нисфашро рӯи санги ҳамвор дар шакли нони гирда чидем. баъд ҳиссаи зардолуҳои рӯи санг ҷой кардем. баъд донаҳоро шикастем. 50 мағзро ба даруни ҳиссаи зардолуҳои рӯи санг ҷой кардем. 25 ҳиссаи боқимондаро болояш часпондем. кулчахурморо ба офтобрӯя ниҳода гуфтам: то пагоҳ кулчахурмо тайёр мешавад. мисли нон газида мехӯрию хеле лаззат мебарӣ. онро намехӯрам, ба ватан тӯҳфа мебарам, гуфт меҳмон бо чашмони шӯъларез. бигзор амрикоиҳо аз ворухиҳо сохтани кулчахурморо ёд бигиранд. бачаҳо, зардолуи хурмоиро дар амрико чӣ ном мебаранд? Стефани гуфт ки зардолуи хурмоӣ дар ҷои онҳо харогем ном дорад. бале, Стефани сохтани кулчахурморо аз хуршед ёд гирифт. ба фикрам акнун дар ватанаш ин таҷрибаро истифода мебарад ва кулчахурмоҳои бомазаро тайёр мекунад. дуруст. таърифи меҳмони мағрибӣ ба гӯшам форид. бо ифтихор сар бардошта ба зардолуҳо нигаристам. вале баъди 2 дақиқа дар таги зардолуи гулгуна ҳисоб баробар шуд. Стефани аз ин зардолуи нимаш сурху нимаш зард як дона хӯрд. аз афташ маззааш маъқул шуд. сарашро ба чапу рост ҷунбонда гуфт: аҷаб ширину хуштаъм будааст, мисли априум, нави зардолуи амрикоии мо. онро мардуми амрико хеле дӯст медоранд. чаро? дар Калифорния аз меваи априум яхмоси олидараҷа тайёр мекунанд. аз зардолу? ана гапу мана гап. офарин, ҳазор аҳсан. ман ҳам аз зардолу яхмоз бароварданро ёд мегирам. ба пеши дарахти бузурги боғамон расидем ки танаи ғафз дорад. меваҳои калон калонаш ба шафтолу шабоҳат дошт. ана ин гигант ба дарахтҳои амрико монанд аст, хитоб кард Стефани. зардолуи боғи мо бар ин, номаш фаворит. мо кадухурмоӣ мегӯем, баъзеҳо гӯшти гов меноманд. бобоям мегӯяд ки русу украинҳо ин навро абрикос унвон кардаанд. ҳосили бисёр медиҳад, мевааш пурбаракат. боз сершираи хуштаъм, гуфт Стефани як пора зардолуи газидаашро хойда. бачаҳо, чаро хуршед ифтихор кард? барои ин ки Стефани гуфт ки тайёр кардани кулчамоҳӣ ворухиро амрикоиҳо ёд гиранд. аз ин хуршед хело ҳам ифтихор кард. дуруст. муаллимаҷон, лаббай. дар ҳақиқат яхмоси зардолугӣ дар тоҷикистон нест. не? пас мо ҳам таҷрибаи амрикоиҳоро ёд гирем, бале. мумкин аст? бале, одамон аз таҷрибаи ҳамдигар бисёр чизҳоро омӯхта, ҳар рӯз як маҳсулоти нав ихтироъ мекунанд, месозанд ва ба мардум пешниҳод мекунанд. бачаҳо, кадом қисмати китоб ба шумо писанд омад? ба ман тайёр кардани кулчахурмо бисёр маъқул шуд. тобистон агар ба боғи бобоям равам, ҳатман сохтани кулчахурморо таҷриба мекунам. баъд ба шумо ҳам мебиёрам, ҳамамон мехӯрем. офарин азизҷон. лаббай. ба ман баҳсҳои дӯстонаи Стефани ва хуршед писанд омад, муаллимаҷон. онҳо аз ҳар баҳс як чизи нав меомӯхтанд. ин китобчаро ҳатман ба падару модар ва додарчам хонда медиҳам. бачаҳо, шумо ҳам
фарзанди офтобро аз китобхонаҳои мактаб гирифта хонед. Пушаймон намешавед.